футболбозони навраси ноҳияи восеъ ғолиби мусобиқаи байналмилалӣ оид ба футбол гардиданд. ба ин муносибат қаҳрамонони ин мусобиқаро дар ноҳияи восеъ дар муҳити идона истиқбол гирифтанд. ба ифтихори чемпионҳои нави навраси тоҷик дар майдони гулгашт ҳамоиши идона назди пайкараи қаҳрамони халқи тоҷик восеъ баргузор карда шуд. дар ин чорабинӣ раиси ноҳияи восеъ аз номи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия барои ин дастоварди варзишгарони ноҳия дар самти рушди бозии футбол ва тарғиби тарзи ҳаёти солим миёни наврасон ва ҷавонон изҳори сипос ва миннатдорӣ баён карданд. дар мусобиқаи байналмилалӣ ки дар шаҳри қайроқум дар санаторияи Боғористон шуда гузашт, иштирок кардем. аз вилояти Хатлон ягона команде буд ки иштирок кардем. дар он 6 давлати дигар аз ҷон ҷумла Россия, Қазоқистон, Узбекистон ва Тоҷикистон ҳам аз душанбе иштирок карданд. мо дар сину соли таваллудашон 2012 ҷои якумро ишғол карда шарафи ноҳияро баланд бардоштем. ва ма миннатдории худро ба ҳокимияти давлатии ноҳияи восеъ ба бахши кор ва ҷавонони ноҳия ва директори мактаби варзишии ноҳия мерасонам ки моро дастгирӣ карданд. бо ёрии падару модарон мо ба ҳамин мусобиқа рафта иштирок карда сазовори ҷои якум шуда шарафи ноҳияро баранд бардоштем. ман Мирзои Фаридун бозингари мактаби яги ноҳияи восеъ мебошам. ман якум бор аст ки дар чунин мусобиқаҳо иштирок кардам ва ба задани 7 гол даст ёфта бамбардири мусобиқа шудам. ман аз ин муваффақияти худ хеле шудам. мусобиқаи байналмилалии футбол байни наврасон рӯзҳои 15 то 20 август дар шаҳри Хуҷанд идома ёфта. дар он 50 дастаҳои футболбозони наврас аз шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ ва берун аз он иштирок карданд. дар ин мусобиқа вилояти Хатлонро ноҳияи восеъ муаррифӣ кард.